тамошобинони азиз, марҳамат, анамихе новинкои фасон кирта боло пуш бинен чихе хушруванд. Борои нав ҳамаш каседа дар кораи оригиналош 350 сомон. Ина духтарако омадан натонен бинависен, доставкатон мекунанд. Диден чихе санги хушру дора. Ино медонен копия люксои туркиян 1000 сомона ҳаст ку ҳамуна копия люксошай мана 350 сомон се модели фасон. Духтарако кирташ дар кораи боло пушуш дар кораи ё ина стилиш дар кораи ҳатман нависен, доставкатон мекунанд. Ёки биёен автовокзал экспресс дуи мошина саодат шоп тамошобино инами дуи мошина биёен ами автовокзал диден ба осонии нуқтаи савдора меёбен. Бовар кунен иҷа да акса рафтеста бисёри либосошуна арзон кардаган аз 150 сомон нархи либос сар мешавад, нархи кирта дар ин нуқтаи савдо сар мешавад. Рақамашона ман мемонам дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунен духтарако. Ва духтарако нигоҳ кунен дар саодат шоп анам хел киртаи фасони Дубай акса рафтестай арзон кардиян. Нигоҳ кунен ҳамино аз 1500 болояй, леки саодат шоп да 1100 сомон кардаган. Духтаро успет куненам қохушучайра бинен шарфошон катиян, шарфошон аҳамиятин иноям вишивка доранд. Ина марҳамат каседа киртаи фасон дар кор духтаро ира бинен охи необычни хушру ҳатман саодат шоп биёен ёки дархост кунен, доставкатон мекунанд. Автовокзал экспресс дуи мошина мана саодат шоп ҳатман омада хабар гирен. Духтарои хеле киртои фасон бисёр доранд, ҳамаша акция эълон кардагиян. Чӣ тавре гуфтам духтарои хушру, касоне ки бо омадан наметонанд бинависен, доставкатон мекунанд. ира бинен охи чихе фасон балхиш тоза Дубаяй. Ина шарфшам вишивкадор, пешакша бинен, остинакоша бинен вишивкадора. беҳтарин вариантай духтаро киртагир бошен ҳатман саодат шоп биён. шарфша бинен калони хушру будай. диден духтаро мана доставка доранд. иқай курто хушрувай духтарако марҳамат. Ина бисёриё анами стилора мепурсидан. ира бинен чихе хушру дар саодат шоп омадагиай 500 сомон тамошобино фасониша бинен бо танада аҷоибот меиста. се тарасветкаи хушру дора. диден сиёҳ, коричневӣ, баъд бардовӣ. мана варианти беҳтарин ягон ҷо рафтанда туй, ҷашнои хурсандӣ, хулос беҳтарина. ира бинен охи стилиш аҷоибот, нархиш 500 сомон. автовокзал экспресс дуи мошина саодат шоп тамошобино бинен охи ира бинен охи чихе хушрувай духтаро марҳамат. агар бухтон омадан натонен бинависен дар вакак шумода доставка мекунанд. мана размерош ҳамаш ҳаст духтаро. бо барои размеру барои мисол доставка метонен хичона пурсон шавед. доставкашон беплай тамошобино ройгон. марҳамат дер накунен, дар вакак биёен ёки нависен, доставкатон кунанд. ва духтаро акция рафтестай успет кунен. инамхе королевский бархатои фасони Дубая 900 сомон кардагиян дар саодат шоп. одама бинен чихе бисёрай 900 сомон. марҳамат успет кунен, биёен шумоям гирен. духтаро нигоҳ кунен шарфошон катяй. баъд аз ҳамино аз ҳама расветкош ҳастай, ҳам аз инаш ҳам аз инаш. чӣ расветкаи дар кораитона королевский бархати оригинал 900 сомон. духтаро 1200 кам набуданд. успет кунен, марҳамат дархост кунен, доставкатонам мекунанд. доставкашон бо беплай. ина ва ёшон тугмошон голд мепурсен. ина голдай падбаландаки хушру. ина стилшам диден чихе фасонакай остиноша бинен. хулас 900 сомон шидагиай. автовокзал экспресс дуи мошина марҳамат каседа дар кораи духтаро ҳатман саодат шоп биёен. агар омадан натонен чӣ тавре ки гуфтум доставкатон мекунанд. доставка ройгон. грандиозная акция дар Ванклиф тамошобино марҳамат ҳам кирташ ҳастай, ҳам болопушуш. нигоҳ кунед духтаро чихо хушруванд. кадом расветкае дар кораитона ҳатман саодат шоп биёен меёбен ёки нависен. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. нависен, доставкатон мекунанд, суратоша мепартоян, дига цветоша интихоб кунен. нархҳои ҳамино 900 сомон буданд. ҳозир аксияда 600 сомон шидагиай. бинен чихе хушру, ҳам кирташ ҳам болопушуш. мана бинен аҷоиботай бархтои тоза беҳад хушру моли Дубай. мана балхои тоза моли Дубай тамошобино. ира бинен автовокзалай
экспресс автовокзал экспресс дуюм ошёна Саодат шоп. Ман страничкашонам отметить мекунам духтаракои хушрӯ. Ина касоне ки либосгирию маданӣ бошен биён иҷода акса рафтеста чи хеле дидестен хитон ҳамаи чизошон арзон кардаган. Куртои 1100 сомон шудагай, ина 900 сомоношон 600 сомон шудагай бори Дубай. Иҷода бо 150 сомона куртаям доран. Хулас бинависен доставкатон мекунан. Агар ки омадан натонен бо доставкашон ройгонай бовар мекунен духтаро. Марамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Духтаракои хушрӯ куртагир бошен, куртаи бархати Дубай ҳатман Саодат шоп биёен. Нигоҳ кунен инами бархатои оригинала арзон кардиян. Инами 1500 куртаяй нархаш 900 сомон. Бинен чихе хушрӯ кори дастияй. Нархаш 900 сомон королевский бархати тоза Дубаяй. Анаи модель боша нигоҳ кунен чихе хушрӯай 1700 мефрӯхтан ҳозир 1200 сомон шудагай. Ҳамаш тоза мина бинен то поёнам хе кори дастӣ рафтагай. Бе хушрӯи бархачам мана падбаланди фасонай пешакошам бинен чихе украшения кардагай. Хулас Саодат шоп да ҳозир грандиозная аксия рафтестай. Чизе ки мегирен моли Дубай ҳамаш арзон шудагай. Автовокзал дуюм ошёна автовокзал экспресс дуюм ошёна Саодат шоп. Касе ки омада наметона доставка доран бо доставкашон ройгонай духтаро бепулай доставкашон. Марамад интихоб кунен дара ва как доставкатон мекунан. ин новинкора бинен духтаро чихе хушрӯан материалошон натуралкай ранги бархат метова. Бинен чихе фасончай бинен аз дур ранги королевский бархтай лекин дар асл ва натуральный велюра беҳад хушрӯ королевский велюр аҷоибот блески фасон дора. Марама духтаро аксия рафтестай дар Саодат шоп мана бори нав 350 сомон. Ҳамаи цветош ҳастай духтаро. Ина каседа дар корай размерош расветкош ҳамаш ҳаст. Нависеншона доставкатон мекунан. Доставкашон бо бепулай тамошобино. Марҳамат хоҳишмандо биёин. Автовокзал экспресс дуюм ошёна Саодат шоп. Касоне ки омаданиян ира бинен ҳамаи ҳами сангчои ва оригинали Сваровския материалша бинен блескша духтарако мана наворда наомадестай лекин вақте нигоҳ мекунен ай пеш гумон мекунӣ ки бархат пушдагӣ. Ира бинен охи ҳамаи размеро ҳастай духтаро интихоб кунен дара ва как шумода доставка кунан. Распродажа духтаракои хушрӯ дар Саодат шоп аксия рафтестай нигоҳ кунен арзон кардаган анамин намуд куртора двойкора. Ира бинен двойкаи чихе хушрӯчай нархшон 200 сомон. Марҳамат ина иҷада куртои фасон доран ҳамаша 200 сомонӣ кардаган. Интихоба бинен чихе зиёдай. Иҷа платьёям ҳастай вечерни платьёи хушрӯам ҳастай куртои фасонам ҳастай 200 сомон. ин иҷада бо двойко ҳастай. ина кадомша мегирен кардиганои фасон ҳамаша 200 сомонӣ кардаган дар Саодат шоп. Автовокзал экспресс марҳамат дуюм ошёна Саодат шоп. ҳатман биёен тамошобинони азиз. иҷада нигоҳ кунед инами тараф вешилка ҳамаш то намо ва кардиганора ҳамаш 200 сомони. Кардиганам 200 сомон тамошобино. Платьёи фасон двойкои хушрӯ ҳамаша бо нархи дастрас метавонен аз Саодат шоп харидорӣ кунен. дӯстони азиз бо касоне ки омадан наметонанд марамат муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. доставкашон ройгонай бепулай доставкашон. ина духтаро куртагир бошен интихоб кунен дара ва как шумода доставка мекунанд. духтаракое ки куртаи Дубай пирсидеста буден куртаи фасоне ки ҳеҷ ке надошта боша марамат курта поча баъд бо шарф дора беҳад хушрӯай нигоҳ кунен бархати оригинал ина сангчадор аҷоиботай бинен охи 1000 сомон кардаган. марамат каседа дар кураи тройка 1000 сомон. баъд иҷада инчунин нигоҳ кунен Саодат шоп омадагем тамошобино Саодат шоп мана бархатои фасон ҳамаша арзон кардаган. ёра чанд карден 1000 сомон. нами куртои 1500 сомон буданко ҳамнора ҳамара арзон кардиян. и чанда ям хушрӯ ина 1200 сомон 1500 сомона бархато 1200 сомон. ина иҷада бо иш чанд сомон ин 900 сомон дидем болопушош бархатай двойка тройка ая шарф дора бо тройка диден база дора шарф дора ай болош намхе бархати оригинал болопуш дора 1000 сомон 900 сомон 900 сомон. марамат Саодат шоп дар автовокзалай дуюм ошёна
автовокзал экспресс дуи мошина. ҳатман биёен инамҷада чӣ намуд куртое ки мебинен ҳамаша акция эълон кардаган, арзон кардаган. ҳам бори Дубай доранд, ҳам бори Тошкент доранд. Инаи куртора боша диден хушрӯа иёра 150 сомонӣ кардаган. Иҷада интихоб зиёд ай тамошобино. Манами вешилкада чизе мебинена 150 сомон ҳамаша. Мана марамат 150 сомон. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Касе ки бо омада наметона муроҷиат кунен, худшон шумо да доставка мекунанд. Бо доставкашон бепул ай тамошобино, ройгон доставка. ҳатман муроҷиат кунен. ин шубкачара бинен духтаро чиха хушрӯчаян. 900 сомонӣ буд. ҳози акция эълон кардиян 500 сомон. марҳамат, дар Саудат шоп аксияи калон рафта истодай. Тамошобино мехшабиден сабукакае. Марҳамат духтарако касе шубагир буд. Ина 500 сомон чӣ дига мефоратона духтаро. 900 сомона шуба 500 сомон шудагай. Бо касоне ки омада наметонанд бинависен, доставкатон мекунанд. Доставкашон бо бепулай. Автовокзал иҷа дуи мошина, автовокзал экспресс дуи мошина, Саудат шоп. Страничкашон ама метид мекунам. Рақамҳои WhatsApp-шон ама дар рӯи экран мемонам. Марҳамат, бо маълумоти бештар аз худшон метонен ки пайдо кунен.